بازار گشته ارزان، خربوز شد شهدبار، خربوزه شد فراوان. مرحبا ای پیشوا، ای شمس بختستان ما، خانه جان جایتان، ای جانبه از جان ما. خوش آمده پیشوای معظمی ملت. در شهر کولоб اساسگузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст бо фаъолияти маҷмааи кишоварзӣ саноатии кӯлоб шинос шуданд. дар назди кооперативи тиҷоратии Саид Алии Ҳамадонӣ дар майдони 70 гектар бунёди гармхонаҳо барои парвариши сабзавоти барвақтӣ ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз дар 1 гектари он 10 гармхона бунёд гардидааст. ин қитъаи замин қаблан санглох буд ки обёрии он бо мушкилӣ сурат мегирифт ва баъд аз истифодаи оқилонаву босамар бо кандани чоҳҳои амудии обёрии гармхонаҳо бо усули қатрагӣ ба роҳ монда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароит ва технологияи парвариши помидору бодиринг, қаламфур ва навъҳои гуногуни гулу буттаҳо аз наздик шинос шуда ба хоҷагидонон ҷиҳати рушди ин бахши сердаромади соҳаи кишоварзӣ дастуру ҳидоят ва маслиҳатҳои муфид доданд. من شکراب آوردم رحمت در کدو برای تو من آب آوردم رحمت زحمت بکشیم حاصل فراوان شود در کشور ما همه چیز ارزان شود. ای مردی نکو بیا با هم آب نوشیم، از کدوی من آب کلاب نوشیم، شکراب دهقانی را یک جای خوریم، در آبادی وطن یک جای کوشیم. زنده باشد مردی با ننگ و بناموسی وطن، مهمان در خانه خویش جان فدای این وطن. ҳамзамон дар гармхонаҳо бодиринг ҳосили фаровон дошта маҳсули меҳнати хоҷагидорон ва бозорҳои шаҳр ноҳияҳои минтақаи кӯлоб ба фурӯш бароварда шудааст. Кооперативи тиҷоратии Саид Алии Ҳамадонӣ و پیشواز 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان مقصد گذاشت که در برابر تخته‌کاری، غله‌کاری و دیگر زراعت‌ها چارواداری، پرورش چاروا، سبزیجات کاری در ما بود، پرنیکات نبود. سپارش جناب عالی قطعی باید که از هر یک وجب زمین پرمحصول‌تر استفاده بریم. به همین مقصد گذاشتیم که در بعضی کооператив یک مجموعه کشاورزی و саноатии کولоб تشکیل نماییم. تا امروزه در این مجموعه قریب 1 گکتار گرمخانه تشکیل کرده شده است. لیموخانه قریب نیم گکتار تشکیل کردیم. غیر از این پرورش گل رو تشکیل کردیم در همینجا. حاضر گرمخانه دوام دارد. در میدان 2 گکتار همه لوازماتی که برای پرورش گرمخانه هست تیاری شده است. تا آخر سال باز 2 گکتار دیگه گرمخانه وسیع کرده میشه. به اندیشه متخصصان ساحه پرورش سبزیجات بروقتی در شرایط گرمخانه نسبت به زمین کشاد منفعت آور بوده. گرفتن حاصل تا 1200 سانتی متر امکان پذیر است. اگر در همین زمین کشاد ما از 1 گکتار 400-500 سانتی متر حاصل بادرینگ و پمیدور میگرفتیم، حاضر در این کمپلکس از 1200 تا 1500 سانتی متر حاصل گرفتن ممکن است. یعنی 3-4 برابر نسبت زمین کشاد حاصلناکی زیاد میشه. همه مقصد ما برای باز هم دسترخوان مردم پرناز و نعمت کردن و ارزان نمودن محصولات کشاورزی و نه فقط در فصل‌هایی که محصولات نمیرسد، از فصل‌های زمستان و بهار مردم به سبزیجات تر و تازه و لیمو تامین نموده.
ташкили гармхонаҳо бо технологияи нави парвариш имкон фароҳам меорад ки бозорҳои шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Муъминобод, Ховалин, Шамсиддини Шоҳину Восе ва мир Саид Алии Ҳамадониву Фархор дар 4 фасли сол бо сабзавоти тару тоза таъмин карда шаванд. ҳамзамон дар ин гармхонаҳо 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо шуғли доимӣ фаро гирифта шуда, оянда бо бунёди гармхонаҳои иловагӣ шумораи коргарон то ба 500 нафар хоҳад расид. Миннатдории хешро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки чунин давлати ободу осуда дорем. Шукронаи изҳои истиқлолӣ мекунем пеш аз ҳама ки дар ин деҳаи хушманзари мо чунин гармхонаи барҳаво бунёд карданд ва мо духтарон ва занҳои хонашинро соҳиби ҷои кори доимӣ карданд. маоши мо 1200 сомон аст. пеш аз ин мо хонашин будем, ҷои кор дар ин ҷо набуд. ҳозир аз ҳамин соб зиндагии хешро пеш мебарем. боз мизоҷонро бо сабзавоти тару тоза таъмин менамоем. дар ҳамин гармхона мо ба парвариши гулҳои замистона сар кор дорем. дар гармхонаи мо 4 намуди гул тайёр кардем. тагес, капуст, календра, пештара гулҳоро ҳар ҷо меовардан. ҳозир ташаккур ба ҳамин ҷаноби олӣ ки ҳамаи моро ба ҷои кор таъмин карда истодааст. ман мехоҳам ки ҳамеша ҳамин гулҳо шукуфон бошад. Кӯлоб ҳама вақт гулгул шукуфон шавад. кӯчаҳои шаҳрро бо ҳамин гулҳои зебу зинат. дар маҷмааи кишоварзии саноатии Кӯлоб президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шинондани ниҳоли лимӯ ба бунёди гармхонаи лимӯпарварӣ асос гузоштанд. дар ин маҷмааи кишоварзии саноатӣ хоҷагидорон азм доранд ки дар майдони 10 гектар гармхонаи лимӯпарварӣ, 15 гектар тогзор, 10 гектар боғи интенсивӣ, дар масоҳати 2 гектар ҳавзи моҳипарварӣ, корхонаи коркарди меваи сабзавот барои дар як сол истеҳсоли то 2,5 миллион банкаи шартӣ, ташкили гӯшаи деҳқон дар 0 аз 100 50 гектар замини ғайри кишоварзӣ, 2 сардхона ҷиҳати нигаҳдорӣ то 10,000 тонна меваи сабзавот ва коллеҷи хусусии агросаноатӣ, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкилу бароҳ монда мешавад. баъд аз шиносоӣ бо фаъолияти маҷмааи кишоварзии саноатии Кӯлоб, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши дастовардҳои меҳнатии кишоварзон Боздид намуданд. дар намоишгоҳ хоҷагидорон маҳсулоти кишоварзиро ба маъраз гузоштанд ки аз ҳосили фаровони боғу тогзор, зироатҳо ва полезиҳо дар шаҳру деҳоти Кӯлоб башорат медиҳад. намоишгоҳро пирамидаҳои бо тарбузу харбуза омода кардаи хоҷагидорон шукӯҳу азамати дигар бахшид. маврид ба таъкид аст ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳру деҳоти Кӯлоб соли ҷорӣ 145 миллион сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маротиб зиёд мебошад. имсол дар майдони 10409 гектар кишти зироати кишоварзӣ гузаронда шуда, 37,5 гектар боғи нав бунёд гардидааст. истеҳсоли сабзавот 24,6 тонна, полезӣ 475 тонна ва мева 797 тоннаро ташкил дода, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот нисбат ба соли гузашта бештар мебошад. мардуми деҳаи мо бо боғкорӣ ва чорводорӣ ва ғалакорӣ машғул мебошанд ва мардум ғала мекунанд ва ғайр аз ин мана дар пеши мо чӣ хеле маълум аст инҷа зағир мекунанд. зағир аз ҳар як гектаре ки мо зағир мекорем 10 центнер гирем. агар мо як сол бемалол ҳамин равғани худи ҳамин оиларо таъмин мекунем ки мо аз ягон ҷои дигар равған намехарем ва гандум ҳам ҳамин хел мебошад. мо аз гандум орд карда манам худи хонаро таъмин менамоем ва аз чорвои худ ва хонаро аз гӯшт таъмин менамоем. ғайр аз ин мана зиёдатии онро ба бозор бароварда мефурӯшем ки ин боиси ҳам баланд гаштани зиндагии мо худамон мешавад ва мардумро аз гӯшт таъмин менамоем ва аз мана равған таъмин мекунем. дар ҳамин кооперативи тиҷоратӣ ба номи Саид Алии Ҳамадонӣ манами хел гармхонаҳо кардааст ки ин боиси мардум дигар ба ягон шаҳр ба бозор дигар ба ягон ҷо намеравад. аз ҳамин ҷо мана ҳамаи он чизе ки лозим аст барои зиндагии ӯ аз ҳамин ҷо мегирад меравад. мана гӯшаи деҳқон ташкил карда шудааст ки дар ин ҷо метавонанд ҳар як шахс он чизе ки аз худи оилааш зиёдатӣ мекунад, помидор бошад ё ки бодиринг бошад, чизе ки набошад зиёдат дар ин ҷо оварда вай метавонад ки озод ба савдо монад, фурӯшад ва мардумро таъмин кунад ва сарзабодҳои тару тоза. кишоварзон дар намоишгоҳ бо пешниҳоди навъҳои беҳтарини меваҳо, картошка, каду, тарбуз, харбуза, пиёз, шалғаму сабзӣ, бодирингу помидор, зироати ғалладонагӣ, намунаи гиёҳҳои шифобахш ва занбури асал собит намуданд ки дар истифодаи босамари замин таҷрибаи зиёд андохта барои татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми фаъолу назаррас мегузоранд. дар як гӯшаи намоишгоҳ кадбонҳо анвои гуногуни маводи ғизоӣ аз ҷумла маҳсулоти нонӣ ва таомҳои миллиро омода ва пешниҳод намуданд. техника ва мошиналоти муосири кишоварзӣ ки пешрафти кори аҳли заҳмат аз он вобастагӣ дорад ба маъраз гузошта шуд.
президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар намоишгоҳи дастовардҳои кишоварзон бо хоҷагидорон суҳбати озоду самимӣ намуда ба онҳо ҷиҳати истифодаи мақсадноки замин дастуру маслиҳатҳои муфид доданд.